ассалому алайкум дӯстон, шумо дар видеои навбатии барномаи Чӣ гап дар шабакаи беҳтарин яъне Нокаутиҷӣ қарор доред ва мо имрӯз дар бораи беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони UFC ва ММА гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур шита лайк аз зер када чӯи кабута дам кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Хабарҳои ҷолиб дар пешанд. имрӯз ситораи ирландӣ Конор Макгрегор дар шабакаи расмии твиттери худ бо мухлисон саволуҷавоб кард ва ба саволҳои обуначиҳои худ посух гардонд. ҳозир мо якчанд саволуҷавобҳоро пешкаши шумо мегардонем. Чеви менависад: Конор, шумо кай ба пуррагӣ барқарор мешавед ва кай ба ҳашкунҷа баргаштаниед? Ҷавоби Конор: моҳи апрел гӯштинги пурра бо қоидаи муҳорибаҳои омехта баргузор мешавад. Бо осонӣ. Дар ҳамон вақт бозгашт дур нест, аммо ман бояд пуртоқат бошам. Ман инро мекунам. Тробин менависад: шумо оиди набарди Усман чӣ фикр доред? Конор дар ҷавоби Тробин чунин гуфт: фикр мекунам Колби дар ҷанги охир Усманро хуб зарба зад ва дар дақиқаҳои охир беҳтарин ҷанг кард. Агар нокдаунҳо дар раунди дуюм намебуданд, Колби ҷангро ба пуррагӣ мегирифт. фикр мекунам ин нишонаи трилогия баргузор шудан аст. пас аз ин суханҳо менеҷери қамаруддин Усмон Али Абдулазиз ба суханони гуфтаи Конор чунин ҷавоб дод: шумо худатонро имрӯз тоқа ҳис мекунед. Усмон ҳар рӯзи хушро ба ту орзумандам. Шумо бошад мард ва ҷанговар шуда наметавонед. ҳамчунин Конор Макгрегор дар бораи Майкл Чендлер фикрашро чунин баён кард: мушкил аст аз ӯ дар ҳайрат мондан дар варзише ки ҳамаш дар як лаҳза ҳал мешавад. ӯ ҳар дафъа ба ғалаба бениҳоят наздик мешавад. ӯ бо пуррагӣ метавонад ин рӯзҳо чемпион шавад. Ҷиллиан Кетлин ба Конор савол дод ки мо ягон вақт трилогияи туро бо Нейт Диаз мебинем? Конор дар ҷавоб гуфт: 100 миллион фоиз, ҳатман. ҳамчунин баҳсу мунозираҳо миёни ду ҷанговари вазни сабук Ислам Махачев ва Рафаэл дос Аньос баргузор гардид. пас аз шунидани эълони ҷанги Ислам бо Дориуш, Рафаэл дос Аньос ба тарафи Ислам дар твиттери худ чунин нависонд: ту бо чанд чемпионҳо набард кардӣ? Чанд то муҳорибаҳои муҳим? ту овозаву машҳуриро аз пушти бародари худ ба даст меорӣ. номи маро аз даҳони чиркинат гир. Ислам ба суханҳои РДА ҷавоби худро дод: ман ҳеҷ гоҳ бо чемпионҳо ҷанг накардам, чунки ту афсӯс ғалтидӣ. пас аз ин Рафаэл дос Аньос ба тарафи Ислам чунин ҷавоб дод: ҳамчунин ба ту омад, ки ту писандидаи менеҷери худ ҳастӣ. хотиррасон мекунам ки Ислам Махачев бо Бенел Дориуш рӯзи 27 феврал дар Лас Вегас дар турнири UFC Fight Night мубориза мебаранд ва ҳамчунин сару садоҳо панҷ шуда истоданд ки дар ин турнир Зубайра Тухугул метавонад мубориза барад. интизори хабари расмӣ мешавем. ҳозир бошад ба шабакаи мо обуна шуда зангулачаро барои видеои навбатӣ шатақати мезанем, то ки аз видеои нав бохабар бошем. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардем. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. то видеоролики навбатӣ, хайр.